Алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстони азиз, чӣ хеле шумо? Хуб ҳастед? Инҷа ки коракотон хубанд? Чӣ ҳол доред? Дар чӣ кору боре? Аҳлу байт соз, зиндагиако соз, корако нағз. Парвардигор, сарбаланд бошед. Қарор дорем дар город Литкарино, овощной база. Саҳар қатӣ ҳаракат мекунем, ки як эфира кунем. Кадом мардуме ки медонам, ҳозир хов ҳасте, баъди эфира ки дидем, ман номроша дар комментария, номерои телефоншон адресараш ҳам дар комментария, ҳам дига дар ҳамун сарлавҳаи эфир закрепить менам, яъне ки ҷои кор ҳаштоду чанд ҳазор мегиранд. Ай 7-и саҳар то 7-и бега ё ай 7-и бега то 7-и саҳара кор мекунанд. Иншоаллоҳ, биёи кор кунед, бекор лоқ-лоқ накардед. Гуфтем гапи кучакиё, зан мардам мегиранд беҳуҷҷат. Хуб, дӯстони азиз, метавонед, иншоаллоҳ, ба сари баланд биёед, кор кунед. Мефаҳмам, ғарибиай, қин аст, кор аст, ҳамашо мефаҳмам, аммо бо кор накунӣ намешавад, не? Ай Тоҷикистонам раве, мешавад, иншоаллоҳ. Ман дар он наворо мондагим, номрое ки Тоҷикистон меоянд, бачаҳое ки мошинои ай Тоҷикистон меоянд, рекламаш кардагим: занг шудане, хезе биёед, кор кунед, кори аниқ. Ман ҳар каса таъриф нашава, реклама намекунам. И бачаҳоро ки реклама кардам, ман гуфтам, дар ё иншоалло худам ҷавоб медиҳем, дар сумшонам, дар ҳамашонам. Самое главное, муҳим ин ки кор кунӣ, кор кунӣ, боз кор кунӣ. Иншоалло, барои кори кардагиту пултона вовремя мегирӣ. Корҳо дигар хуб ҳастанд, ҳаматон тенҷе, нағзе? Ҳозир мо склад кадме ки агар вақт дошта бошем, мо бомдода хондем, ҳозир ба ҳамҷаро буромадем. Хадмет вақт дорӣ, тамошо кунӣ. Ҳозир ман склада полный нишон медиҳем, мебинем, мақсад чӣ корае, чӣ қадар одам кор мекунад. Овощной базае, ҳамин мевагӣ бо картошка, пиёз, клубника, ҳама ҳамиёро перебирать мекунем, иншоаллоҳ. Бо чӣ бигӯм, ин мардум мега. Алиев Яҳё нависта, ки бобоҷон, чо кард? Ягон шӯримӯрӣ нест, ки тазиқӣ, аз Худо битарс. Алҳамдулилло, мо дар саҳари, алайкум салом ва раҳматуллоҳ, саҳари барвақт айда мерас, қарозӣ меоем. Шумо онҷа бахелӣ карда, як хеле дар дарни ҳоли ҷогати, ай ҷогаи хоб нахестай, ҳатто дасту рӯта нашустай. Инҷа бахелӣ, бахило ба ҳеҷ ҷо намезанед. Ҳама қабул донед, ки гури бахел танг аст, ҳеҷ гоҳ ба мақсадаш намерасад. Як муддате баъд ягон хабаркашӣ бизина, ҳақорат мена, камака удовольствие пайдо мекунад, аммо бидонед, ки ҳеҷ чиз пеш аз мурд, ҳеҷ чиз пеш аз мурдантон нодида илоҷ нест. Мебинӣ, ин сахтиҳое мекунӣ, душномое ки мекунӣ, ҳамаша ман набинам, Худои ман шуморо мебинад, иншоаллоҳ. Ба рӯзи қиёмат, иншоаллоҳ, дар гиребонҳои шумо ҳастам. Дастҳои ман ина, иншоаллоҳ, ҳамун баъза рафта истодам. Бибине, ки иншоаллоҳ полный аҳин бера нишон медиҳем. Мардум бисёр кор мекунанд, алҳамдулиллоҳ. Албатта ки ман инҷа реклама мекунам, ман ҳамиҷа ҳаққи зиндагима мегирам, аммо реклама то реклама дора. Блогерои ҷун, дар шумо ту бумурам, ҳар ҷоеро ки реклама мене, илтимос, эҳтиёт кунӣ, баъд реклама кунӣ мекунӣ. Оё сум метия, наметия, оё фан мекунад, чӣ ҳаҷи умра шай, чӣ гиҷа, ҳама сум метия, бисёр я аҳамият наметия, ки ҳамҷа чӣ гап аст. Хуб, инҷа склада, бачаҳо ҳамҷа, иншоаллоҳ, ҷулдасан. Хуб, ина мо расидем. Бесте, тамошо кунед. Ина ман мошина бикушам. Ина свет фети мошина бикушему, барои майда майда реклама кунем. Хуб, ина 100 нафар син, агар я лайки бизанӣ, 200 нафар мешем. Хуб, хуб, ҷоно ширин, майда майда, здрасте, майда майда мерам. Ин иҷа мева бор кардасан, ин иҷара мева бор кардасан. И дар Котельники, Литкарино мегӯянд. Ҳамин метрои Котельники дар Литкар ба ҳамин ҷара 18 минута. Хуб, ин ҳамиҷа даромадгоҳ он ҳамиҷа буҷоғумда дар ина бикушам. Город Литкарино, Литкарино. Ҳоло инҷа мева бор кардам, бугум дар маҳои кунам. О, бача. Э, бачао, азиз, бугу дара кушоя. Азиза, бугу дара кушоя. Азиза, бугу дара кушоя. Инам хеле, дӯстони азиз. Инҷа бо пропуск, ҳар як коргара пропуск рост мекунанд, яъне ки барои дуромадан суратат мегиранд, албатта сурати 3 дар 4. О, чо кардӣ? Ҳавича нав ҷоғида истом, бугу дар макушоя гуфтам. Дар эфирам ам ростаки чо дорӣ? Бисмилла, медуром майда майда. Эфир ман намекушам. Номрои кишия видеора бумоне барои реклама. Хуб, дӯстони азиз. Я снимаю. Блогер, блогер! Что? Сейчас, подожди. Здорово. Привет. Я так буду спрашивать. Обязательно, спасибо. Это новенький, что ли? Понял. Хуб, дӯстони азиз, салом алейкум. Ина, дӯстони азизи ман, ки боше, ин ҳами кор ҳами ай. Ойликшон ина тарбуза диде? Ина тарбуз выбирать мекунем, меваги. Хулоса, иҷа бисёр чиза, дӯстон, лайк бизанед, бачаҳо, ки одам бисёр бидорад. Хуб, ҷои кор барои ҳама, ҷои кор барои ҳама, барои тамоми намуди, барои мусалмоно, барои тоҷик, ака, сози тинҷи, барои тамоми намуди хоҳаро, модаро, иҷа тамоми намуди шахс кор мекунад. Ака, сози тинҷи, назе коротон хуба, тинҷи, да экран набиё, бо давало бизанем. Иҷа зану мард кор менавозм, боло мебурам, ай боло нишон метиҳам. Иҷа ин модаро кор кардастанд, дида шуда, связь-м соза, соз боша, я плюс бижихе. Ина ман айтор нишон метим, то ҳама та вид набошад. Бизанед лайкҳоро, бачаҳо, ҳаҷара ҳуҷурш кунед, ина ҷои корро бибинед. Бибинед, дӯстони азиз, ин ҳамин склади овощной аст. Дар ҳамин ҷа тамоми мард, зани тоҷик кор менам. Узбек як 10-15 кас, як 300-400 кас дига тоҷикҳо кор мекунанд. Ина иҷа занҳо кор менам, модаро. Ин ҳамин кори қина, ина нигаҳ кун. Ин ҳамин кори қинист. Диде, ин ҳаминҷа ҷудо мекунанд. Ай ҳаминҷа ина ҳам. Ҳама кор карда истода. Хуб. Ин фирмаи овощная, ина иҷа редиска ҷидо доранд. Тамоми намуди кор ҳаст, тамоми намуди модарову занҳо кор мекунанд. Бубине, одам соати 7-и саҳар мебиёяд, то 7-и бегаия кор мекунад. Дар байни 12 соат ним соат обед, ҳар 2 соат баъд 15 минут ё 10 минута чӣ кор мекунанд? Ҳар ним соат, 2 соат баъд перерыв мешавад. Плюс ин бо намозошон мехонанд, бо вақти хурду хӯрок хӯрокҳошонро метиҳанд. Алҳамдулилло, мушкилӣ ба хӯрок нест, яъне ки инами мевагӣ, певагиву карчикаву барои хеле метиҳанд. Квартиратон меёванд, квартирату ки ёфтанд, ай сумуш ай чӣ мешава? Ай кисаи худтон мешава. Хурду хӯрокша ай ҳисоби худтон мешава. Короче, 82, 85 ҳазор ту метиҳанд, ай сари ҳамаи 60 ҳазор, 65 ҳазор тозатон мемонад. Аммо кадиме ки патент дора, патент дора, шумо бидонед, ки одамои патентдор ҳамун чеки патенту 7 ҳазора, 8 ҳазора ҳамая сумша месупоранд. Хуб, ҳамун одами патентдора чеки патента месупоранд. Фаҳмонда тонистум? Дар саҳари сағирадоро барои шумо омадам. Я хеле инҷа хов накарда съёмка дорам. Наводи кори модарро нишон метим, не? Ҳамза мечнависае, ки кая ба ғуломи даъват мекунӣ? Паданалати ҳайвон, гиҷо даъват чӯ кунам? Агане ба хона ё ки ба дискотека даъват чон кунам, ё ки бугум буран дар қадои ҳамуҷа, чӣ мегӯянд, дар террасо бестан хоҳару модаро. Э, худо лаънатат кунад, гум шамҷа чаналат, ки боязнат нашам. Чо кари, хоҳарсози тенҷӣ? Салом, хуб ҳасти? Тенҷи назе корако хубам? Мо бо видео кардем, омадем бо видео. Салом алейкум. Салом. Шумо кор кунем, ман рӯи шуморо съёмка намекунам. Хорошо, салом. Ин ҳамҷа, яъне чия мемонанд? Қитичара мемонанд. Дар даруни ҳамин қитича чанд грамме мегиранд. Ин аки кори модаро ҳамин аст. Ина инҷа ин ҳамин чанд грамм мегирад? Па, салому алейкум. Созе, чанд қаш кор кардасте шумо инҷа? Як моҳ нашта? Авансу додаи содиям? Аванс гирифтӣ? Ай хоҳарое ки пеш кор кардиян, шумо шуавориян гирифтиян? Савол додӣ, ки шумо сум гирифте, нагирифте? Гирифтиян. Охиё панди фиреб не. И чанд грамм мегирӣ даи? 500 грамм даи мегирӣ? Чанд қити чапр мекунӣ дар як сутка? А. А. Хуб, ин шаҳри Москва, бари ай метрои Котельники ба ҳамҷара дар мошин 18 минута. Литкарино мегӯянд. Ман баъди эфир дар комментария ҳам номерои ҳамин соҳибкора мемонам, одами кор қабул мекунад, ҳаме дигар дар салаваҳаи ном менависам номерои телефона. Ҳамин қадараш мекунӣ, халос. Фақат ҳами хеле ҷидо менё, ки бо ягон чиз дигарам мешавад дар ҳамиҷа? Хоҳаро иҷа бисёр кор мекунанд. Тахминан чанд қазан кор мекунанд ҳамиҷа модаро? 27 фақат дар ҳамиҷа як 28 касе? Квартираотон чӣ хеланд? Чанд каси хоҳед, хоҳар? Се нафаре дар квартиратон. Чанд сум месупоре? 5 ҳазор месупоре. Мега, иҷа бо карточка парточка метиҳан, рост ё дурӯға? Мевагӣ мегире, мебаре, бепулани чизо. Мардум кор биёянд, набиёянд? Масъалаи ҳуҷҷат фуҷҷат чӣ хелай? Е, баъди милиса полиса раҳбар намехабад, чӣ хелай? Хуб, Худованд хайр кунад, Худованд сабр кунад. Иҷа корш осона ё зал? Гап зан. Ҳарду бо набинан одамои зала иҷа биян. Худо худ. Баъд перчатка кор намекунӣ, дастотхона намекунӣ, хоҳар? Чуа? Перчатка омӯхташе. Яъне перчатка ина дорӣ, ки перчаткаҳои нав дорӣ. Ҳамун занакое ки дар ҳамун дискотекаҳо мегарданд, кор наменам, чӣ мегӯӣ? Биё меҳнат ҳалол кунӣ. Худованд қувватон тия. Худованд. Қазоқистон алға, Қазоқистон алға. Худованд сабр тия. Окей, апа созе сенҷи. Инеҷа апорам кор кардем. Созе апа тенҷи чёлде. Руото намегирим, натарси. Корото хуб, тенҷ, нағз. Кор қинесай. Таробка каясе? Чанд моҳ чӣ кор мени апа? Ҳам шумо омадагӣ ту ҳар моҳа сумто гирифта соде мардак барин. Панд фиреб нест иншоалло. Худованд қувватон тия модар. О апа гарида куҷо? Ду дафъа тенҷи нази. Туро хуб тенҷ. Худованд қувватон. О шукр ҳамиҷа омадем бо қати сабури қашидем бо куня эфириш кунам. Одамои бекор бо бидурам биён. Худованд қувватон тия модар. Ғамту натиму. Хуб дӯстон, ина иҷа чи ина ҷе редискара упаковка карда содиан. Ина бародаро азиз, як кор кори мардаки. Инеми редиска. Редискара коробка мекунанд иҷа. Инҷа хай уно модаро да уҷа кор карда содиан, бибинед. Салом. Уно модарош да уҷа анор карда содиан. Ӯ дигарош да уҷа сев карда содиан. Сев карда содиан. Бо чӣ нишон? Салом. Руото намегирам, кор кунӣ, кор кунӣ. И даи тирозу чанд килои сев мегирӣ? Нафаҳмидам. Як ним? Доди тенди. Хоҳар чанд қаш кор мекунӣ? 6 моҳ шиду? Қариб 6 моҳ. Хай на 5 моҳ. Ҳам 5 моҳ аз сумота гирифта истодӣ? Сабур фа намекунам. Ани? Сабура қариб бикши. Бо чӣ нишон бикунем дӯстон азиз? Шумо бригадире? Чӣ буд бригадири ки? Ту бесагане. Чанд моҳ чӣ кор мекунӣ? 4 сол ҳамҷа кор мекунӣ. Аки шумо дар тори сари ёд чӣ кор мекунӣ? Чиша контрол мекунӣ? А яъне ки шумо мефаҳме, баъд ёро бо мефаҳмонеш ку? Хоҳар иҷара итанаку, додар иҷара итанаку? Фаҳмо. Чера масъала маош, ҳамин маош меган инҷа фанди фиреб шида шуда. Ҳамин масъалаи чеки патенту дода истодиян? 7500 я да оила ҳисоб намекунам, правильно? Да ҳаминҷа хати сабуру 2018. Фақат бригадир ё ки вақт? Ба бригадир. Бригадиро ай и коргари процесс сум шуд зиёд ё кам? Ҳама хуб. Худованд қувватат диҳад. Бародар саломат бош. Дӯстони азиз, бо ина иҷа ман салом алейкум. Бугу рувошо намегирим, натарсид. Дозе назди барои кор рувото намегирим, кор кунед, кор кунед ака. Дӯстони азиз, салом алейкум. Иҷа капут ҷудо мекунанд дӯстони азиз. Ина иҷа се бо капут ҷудо мекунанд дӯстони азиз. Ина. Капуста ҷудо мекунанд дар ящик. Иҷа дар ящик мегирӣ шу ё ки дар хобча? Яъне ки ай хобча мегирӣ бо ящик шу мекунӣ, ё? А. Хуб. Дӯстони азиз, бо чӣ нишон кардем? Ҳамон шахсе ки нависта суде ҳамин маҳқул ту нестам, агар тари язнаи бедандунат намефора, чӣ шиштай бадбахт ҳам намози бомдод тахунди бира кор кун. Масалан, ҳаромхӯри хута бигӯ, ҳаромхӯри фақат ба он падарта ба фикрам як кило гӯшт роҳӣ кардагӣ нести. Худо ҳидоят кун. Гумша камҷа ягон гапи сахтат мегум, қард менам. Бисёр ҳақоратҳои коғазпеч сози нази бо накушитим на. Коғазпеч медунам да. Да ҳамин хунук тунук дар саҳари бомдод омадан инҷа меҳнат карда истодем, ба ҷои раҳмат ким чӣ мегӯям? Ина, дӯстони азиз, бо кия бугум, бо чия нишон бидем? Ина иҷа бо мандарин ҷудо мекунанд. Иҷа модарон. Апа, созетен, ҷа рӯотон намегирем, ташвиш наше. Созетен. Чанд қашт кор мекунӣ, апа? Шумо чанд рӯзи? Чанд рӯзи кор кард? Як ҳафта? Кор чӣ хелай? Вазми сабук? Сабук миёна аст? Ина иҷа ҷудо мекунам. Ака, созӣ? Чӣ хеле ҳама? Коро чӣ хел? Ҳама тинч, ҳама бомба. Худованд қувватон. О, модароро нигаҳ кунед, модароро нигаҳ кунед. Хуб. Қанд бизанед. Ҷа бачаҳо бо кор карда истоданд, дӯстони азиз. Кия ман инҷа нишон будем? Кия бугум? Кия пурсам? Ҳозир бо як бача, бам бача кал ранги худам калай. Салом алейкум. Сози нази ака, тенҷе, коракои хубанд. Амакҷон, чӣ хеле? Хубе? Баҷури? Тенҷе. Синима накун, синима накун. Амак, чӣ хели? Салом кардам ба ҳама, бахшиш ки мо сарам намешава кам-кам. Амак, чӣ хели? Сози. Мо салом кардам бача. Ама ягон ранги худам калай, ам як капурсам. Ака, чанд қашт кор менӣ? Як бор гап зан. Мардум як 200 кас тамошо дора, гап зан. Аниқ, ина, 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 эфира дида, эфира. Сабр омад ку? Гап зан. Баланд гап зан, ки намефаҳманд. Салом алейкум, бародари азиз. Аввалиш парвардигор аст, ки шумо ҳастед, ҳасан ахлақи ҳасан беморо ва ҳасай абдулло мекунед. Алҳамдулилла, бародари азиз, туристӣ ҳам ҳаст, кор мекунам. Иншалло, кор аз осон аст, масалан. Вақт зиндагии кор аст, ки ҳоло бор мекунӣ, кадом чизи дар асад мекунӣ, дошам асад меандозӣ. Кор мушкил аст, кадом ки ба ҷои кор аст, кадом ки кор надорам, марҳамат, иншалло, кор хуб аст. Алҳамдулилла. Сари кал хунук намехӯрад сари. Не, иншалло, бахайр. Мардуми бекор ҳама биёед, кор кунед, иншалло. Хуб, Худованд хайрат диҳад. Ай соати чанд то чанда кор мекунӣ, ака? 7 саҳар то 7 бега, 7 бега то 7 саҳара. Хуб, саволат бити, ман саволим на ҷавоб ти, акаҷун. Ҳами ай ҳами 12 соат чанд қа перерыв дорӣ? Чанд бор? 10 минут перерыв. Обед чанд қа обед? 40 минут обед. 50 минут? 50. Я та 50 мега, та чи 50? А, перекур ам давай. Як соат, короче. А масъалаи баъд чӣ шабо гуфтам? Намоз чӣ хела намоз? Ҳамин намоз масҷид ту диде? Бале, алҳамдулилла, хуб аст, масалан, каломе ки масалан намоз нахонам мушкил аст, масалан. Баъд на як қазоё шуд ҳаминҷа нахуна. Ҳозир мерам, иншоалло, масҷидам нишоншо метим. Мақсади аз ин ки ҳамин соати кор дами аст, ки чанд қадар баъд маош метгирад? Ҳашт روزی 25 مواس میگیری، روزی 10 10 مثلا Агар касе ки дуздӣ кунад, бо вай дабало мурдагӣ аст. Бояд даҳини кор хӯрда нашавад. Даҳини обед чанд қе мехӯрӣ, бихӯр. Худованд қувватон диҳад. Хай, чӣ бигӯм дигар? Бародарои азиз, ман ҳозир мебарам, иншоалло. Биё, бирем масҷидам нишон кунем. Ҳозир мерам масҷид, шояд туалетуно, туалетошона ҳамаша нишон метиҳем. Хуб, бемор рафтеста. Хуб, чишон нишон метиҳем? Бо бесинаи кар кар апарара нишон метиҳем. Ина, дӯстони азиз, ҳама хел перебор мекунанд. Баъд ина иҷа дар ин фуроҳо бо бачаҳои тоҷик боршо мекунанд, мераванд. Ина дар ин фуроҳо иҷа пиёз бор карда истодаанд, иҷа савзиву картошкаву саломат. Ина иҷа бор карда рафта истодаанд. Ина ма аҳамият чун наметим, ин мардим бадбахтҳо будан. Ина иҷа боршо менан, ба шаҳрҳоро роиш менан. Ина хеле чомағзу помағз. Боше, боше. Ина, бародаро, бо кия пурсам, бо чия пурсам? Ҳамаш хоҳарову бародарои тоҷик. Рақамҳо дар комментария, рақамҳо дар описании видео. Занг зане, иншалло. Бародар, мегам, через ютуб муагим як гап занам, ки мақсад Комиш ҳами сирхак тоҷикен. Кай омадӣ ту? Ман як ҳафта шуда кор муагим. Як ҳафта шуд. Хуб, биё, ина, ина иҷа биё, ина сири ман гарагани. Чанд рӯзи ҳисоби ҳами ютуб омадӣ? Ман як ҳафта шуда кар. Ном чия? Комрон. Комрон. Акун санги. Ҳам чизе ки ай Тоҷикистон кес ки омадӣ ё ки ай Москва? Ай Рязан, шаҳри Рязан да будам. Як ҳафта пеш видеои шуморо тамошо кардам. Ҳамҷо омадам, ҳақиқат рост. Ҳам чизе ки дар экран нишон додам, ман ҳамча эфир кардам, диде. Ана, ҳамаш туғри буда. Мақсад, омадам, 100% худам чикаде, мақсад, бету ҳама 100% туғри буда. Муҳиме ки намоз. Ҳама намоза сари вақт мехонӣ, ягон гап нест. Мақсад, ҷанг, штраф намекунад. Мақсад, барои намоз бой бурма мере, намоз мехонӣ, ягон чи намеган. Масалан, квартирото чӣ хеланд? Квартира соза, яка, 100%. Шумо ба ҳуҷҷати, беҳуҷҷати? Ман беҳуҷҷат. Мақсад, беташвиш, пропуск кадан. Дӯстони азиз, ин ҳам хел, бародарои азиз, алҳамдулилло, мо видео менем, навор мекунем ба хотири модарону додароне, ки ҳозир масъалаи ҳуҷҷат муҳим аст, граница гузаштан муҳим аст. Хай, ки ё намедонем, чӣ хел мекунан, намекунан, беҳуҷҷат иҷа беҳад, правильно, кор карда истодиам. Ман ба ҳеҷ кас кор надорам. Худованд мушкилот осон кунад барори кор. Луқмаи ҳалол, иншалло. Мардума бугӯ. Ҳама 100% туғри. Чикадан. Саломат. Бародаро, қатъи агар суми патентат ҳисоб кунӣ, қариб 90 ад метиҳанд, ки бо хурду хӯрокш. Мақсад, аиҷа ҳисоби инами мегири, авқот мебари дар хона, карточка, парчка, ҳама чиза метиҳанд. Ту карточкаву пиёзу ҳама чиза месупориш. Мо ин иҷа бачаҳо савзӣ ҷудо кардаста, инҷа бачаҳои тоҷикина. Амак, созе, тенҷе, хубе? Фарбӣ намешай ту? Инҷа ин бачаҳо савзӣ ҷудо доранд. Мақсад, ҳамаш. Салом. Хуб аст, яка баҷори тенди. Ҳамаш ҳамаи намуд кор менам. Охи, дигар чӣ ту нишон бутем? Як нуқта бас аст, агар шуда. Салом. Ташвиш наште, рӯ наметавон. Ҳамаро нишон додам, ҳамаро нишон додам, бародаро. Худованд қуввату бития. Мо акун мерем, бояд дир кат хоб кунем, ки пагаи дакорем. Раҳмат барои дастгиритон. Хоҳиш мекунам, хадме ки ҳамин навори моро баъди эфир мебина, рӯзона ё бегоҳӣ тамошо мекуна, ё баъд тамошо мекуна, хоҳиш мекунам, ҳамия чикор куна? Паҳн куне, лайк бигзоред, то дигарро мардум биёянд, кор кунанд. Худованд қувватон бидиҳад. Хуб, бо чӣ бигӯм? Бобоҷон, ба сев омада ё картошка? Ман ба сев омадагим, сев иқа ба хонатуна барам, қа картошкаву сев барам. Ту дуюм сорт метиҳанд, якум сорт метиҳанд, мехӯрӣ. Хуб, дӯстони азиз, инеҷа редиска, инеҷа хоҳаро дидам. Рӯоту наметавон, ташвиш наше, бугӯ, апа, рӯту наметавон, кор ку. Икияе бо дабало назанем. Ина хел ҷаи редискаро ҷудо мекунем. Иншалло, иншалло. Ина, бародар азиз, ҳай, ҳамара съёмка кардам, ҳамара диде, ҳамара гуфте. Бо чӣ бигӯм охи? Ако чӣ монде, ки ман нишон натиҳам? Инҷа модаро бисёран, камерара дидан, гирехтанд. Э, и одамоеш гав мезананд, ҳамун хонашон ҳамтари картишкаву сева дидагӣ нестанд. Охи, нигаҳ кунед, дӯстони азиз, ман гоҳ гоҳ шӯхӣ мекунаму. Як одам чор фарзанд дорад. Мисол, мегӯем, дар хонашон як падару модар дора ё ки акаву додар дора. Дар ҳамин моҳуш падару модараш мегӯяд, 10 000 ё рӯи ки 5000 рӯи ки талхаш мекафа, ё ки ҳаму дар хонашон барои гӯшт, ак хандарам нашава, барои гӯшт ҷангай, ё ки як банан, ё ки як сев. Ман миннат намекунам. Алҳамдулиллоҳ, хоҷагӣ ман бурда истодам, фарзандо ман бурда истодам, меҳнати ҳалол мекунам. Оё шумо бига, ки нама соати чанда ҳозир? Чори саҳар хестам, миём, съёмка мекунам, нишон метиҳем, реклама мекунам. Оё аз ҳамиҷа ман бигирам, бихӯрам, оё ҳами ба ман ҳаром мешавад? Охи, агар ки ҳами ҳаром шавад, ман дига ба шумо намегӯм. Ойликаш, бародаро, ҳаштоду чанд ҳазор мегирӣ, бо кадмет ҳуҷҷат дорӣ, 7500 дига метиҳанад барои платить кардани чеки патент. Ида ойлик ҳисоб намешавад. Охи, ҷурахон, агар меҳнати ҳалоли ман ками набошад, значит, ҳамун капати ламати, ҳамун чӣ мегӯянд, кетмана бигӣ, шпаклёвка кадам бигӣ, он ҳамаи ҳалол. Худованд ҳидоятат кунад, ки миннат намекунам. Иқа модаро, падароро ман соҳиби ҷой кор мекунам, сабаб мешавам дурусттараш. Оё ин меҳнати ҳалол нест? Эх, Худо ҳидоятат кунад. Ҳами саҳарие баъдиам пой ба торатон. Ин ҳамҷа, Аллоҳ шоҳид, ки ака просто намехоҳам рувошон нишон ки миннат кунам. Ҳозам як ҷоғам хари, як та 50 модар қати бародарон меоян, мегӯян: «Айсоем, бобоҷон, омадем». Оё ҳамин меҳнати ҳалол нест? Эх, Худо ҳидоятат кунад. Бо чӣ бигӯм? Ай, хунат пури гандум, ака, намехӯрам. Дар саҳарӣ ба ҷои хубӣ бо арчибиш бадӣ бигӯм. Хуб, ҷои хоб, квартира метиҳанд. Квартираҳои ҷа бисёр доранд, бародаро, квартираҳо бисёр доранд, яъне се занак, чор занак, чор бача, ҳафт бача, мақсад, се комнатага, ду комнатага квартира, моҳш 5000 метиҳе ай ойлукотон. Бо чӣ бигӯм? Бобоҷон, калч хеле бомбаем, бомба. Хуб, Худованд ҳифзон кунад. Барори кор, ман эфира қатъ мекунам. Хуб, илтимос, навора паҳн кунед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракатуҳ. Худо нигаҳдор.